сокинони маҳаллаҳои атрофи бозори Балх дар ноҳияи Рӯдакӣ мегӯянд, дар шоҳрои Душанбе Ҳисор тӯли ҳар моҳ дар ин минтақа 3-4 садамаи нақлиётӣ ва ё пахш кардани пиёдагардон рух медиҳад. Сабабро ҳам бо суръати баланд ҳаракат кардани нақлиёт ва итоат накардан ба аломати таъинкунандаи пиёдагузар медонанд. Як бор не 10 бор мегузарам ами роҳи пешиход гуфту русо. Ягонаташ намеса то ки ма дастма набардорум намехе. На хал намегузарам амихе ман кун мегум. Мейсан ва. Инҷа медони чанда башдаги авар шудаги чанда одам бурдаги. Гяташ грех рафт. Баъди 3 рӯз ёфтанд вая. Дар ҳамин ҳол бо шурӯи соли нави таҳсил негаронии волидон аз рафту омади фарзандонашон ба мактаб бештар шудааст. зеро теъдоди бузурги хонандагони 2 мактаб дар ин маҳал ҳар рӯз ин шоҳроҳи хатарнокро бояд камаш 2 дафъа убур кунанд. Дуд якта инҷа якта поёнда 2 та мактабай. Уҷо мактаби нав шудагай. Дуи мактаб саран охирон кучада уҷа ҳам бисёр пешиход кашидаган 3 он ягон мошин ман намекунад. Намекуна ягон кашисан намекунад. Кӯдако ҳозир мегузаранд. Ина гузаштид. Бо хатар ина хатар мегузаранд. устодони мактаби шумораи 56 ноҳияи Рӯдакӣ мегӯянд, ташвиши онҳо аз рафту омади шогирдонашон аз ин роҳи пурхатар дар шафати бозори Балх зиёд аст. чанд маротиба шуд чунин ҳодисаҳо ки хонандагони мактаб зери садама гирифтор шуда буданд. мо ҳам саҳар вақти омадан ва ҳам пас аз оне ки мо ҷавоб метиҳем барои мо вазнин аст, зеро ки аз роҳи калон мегузаранд. кӯдакони ибтидоӣ ҳастанд, синфҳои ибтидоӣ ҳастанд. падару модарон на ҳама метавонанд ки омада аз роҳ гузаронанд. аз ин рӯ мо маҷбур ҳастем ки худи мо вақтамонро сарф карда кӯдаконро аз роҳ гузаронем. сокинон тақозо доранд ки барои ҳалли ин мушкил бояд дар чанд минтақаи сераҳолии маҳалли бозори Балх чароғакҳои роҳнамо ва камераҳои назоратӣ насб кунанд. ман ронандаам не ки ман ҳамин гапа гав мезанам ки ҳамин мана мефурама ки ҳар 100 метр пасда бигузор ҳамин ҳукумат ку камераро бимонанд. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, аз мушкили роҳ дар минтақаи бозори Балх огаҳ аст ва барои насби чароғаки роҳнамо ба вазорати нақлиёт номаи расмӣ ирсол кардааст, зеро масъулияти таъмири роҳ ва иҷозаи насби аломатҳо ва чароғаки роҳнамо бар дӯши ин вазорат аст. вазорати нақлиёт гуфт тасним доранд бо кӯмаки молиявии бонки осиёгии рушд дар рӯзҳои наздик чароғаки роҳнамо дар ин минтақаро насб кунанд.